меган дар химон меган очаша бин духтарша гир, Алберт Эйнштейн духтарша мебина очаша мегирад. Ва як факт дига бардоро ки Алберт Эйнштейн бардоро ҳамада салом алейкум. Имрӯза видео мешавад дар бораи Алберт Эйнштейн. Як чанд фактҳои аҷоиб дар бораи ӯ, дар бораи ҳаёти ӯ ва ҳамчунин шумо мефаҳмед бардоро аниқша ки дар сурате ки Алберт Эйнштейн забонша баровардагия ҳамун чӣ маъно дорад. Ира бисёр ҳар фикр меган, не ки аниқша шумо дар видео мефаҳмед. Ва ҳамин хел бардорое ки мисол дар бораи ягон мавзӯъ шумо дархост мекунед, ман дар бораи ӯ видео накардам, маънои ӯро надорад ки ман ӯро нахондам, ман ӯро мехонам. Не ки ман дар бораи ӯ чӣ ба видео намекунам ки якта хоҳишай. Мисол як мавзӯе ки 60000 подписчик дар канал як кас хоҳиш мекунад, мисол ман наметавонам бигирам ӯро видео кунам, яъне ки хоҳиш ман бояд бисёр боша. Мавзӯъро нависонди, комментария бихон ки бо кия беғарзе ти дар ҳамин бора мехоҳад видео тамошо кунад, ё ки нигоҳ ки ҳам комментария тира ягон кас лайк мемонад. Хуш омадем бародаро ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Рафтем. Агар та Америка рафтанӣ бошӣ, не ки надонӣ ки чӣ хел документ лозима, куҷо муроҷиат кунӣ ва аввал ай чӣ сар кунӣ ва чӣ кор кунӣ ки визат битан. Ба ин кор номерое ки дар рӯи экран мебинӣ ба ту ёрдам мерасонад. Фирма барои бо шумо суҳбат кардан, фаҳмондан, совет додан аз шумо пул намегиранд. Танҳо вақти ҳаққи хизматшона мегиранд ки ҳама ҳуҷҷатҳои шуморо барои гирифтани виза тахт мекунанд ва шуморо ҳама маълумотҳои лозимаро метаҳанд. Ва ногуфта намонад бародаро ки ҳаққи хизмати ин ширкат ба муқоиса бо дигар ҳамин хел ширкатҳое ки ба ҳамин кор сару кор доранд 2-3 маротиба арзонтарае. Номерое ки дар рӯи экран мебинем бародаро занг занен ва ба шумо роҳи сафед ба Амрико. Бародаро шанс айдаст натен агар мухлиси ҷанговару бозингаро бошен, бои Ҳабиб Нурмагомедов дар Абу-Даби аллакай наздик шудааст. Ба ссилкае ки дар комментария закрепит кардагия бигзарен, быстро регистратсия интихоб мекунед, тез регистратсия мешавад. Шанса айдаст наметем бурд мекунем дар ҷанговаро. Ва фаромӯш накунем барои бонус гирифтан промокоди Шарипова истифода барем. Алберт Эйнштейн яке аз ақлҳои беҳтарин дар таърихи одамизод ба ҳисоб меравад. Бале, ягона не, яке ягона. Аз 300 корҳои илмӣ зиёд дора ва 150 китоб ва статьёҳо дар мавзӯъҳои гуногун. Ӯ на танҳо бародаро лауреати Нобелӣ шид, балки бо аз реша тағйирот даровард. Умуман дар илм соли 1879 дар Германия ба дунё омадагия ва 18 апрели соли 1955 дар Амрико аз дунё гузаштагия, яъне 76 сол умр дидагия ва 15 соли охири умри худша кор кардагия дар Амрико. Вақте ки ӯро дар кӯча во мехӯрдан, бо садои нобоварӣ мегуфтанд и ҳаму боша ва олим мегуфт ки не, мара ҳамавақт путат мекунанд бо Алберт Эйнштейн, яъне қоил намешид ки ва мо. Як вақт дар як консерти хайриявӣ Алберт Эйнштейн иштирок кардагия ва вақте ки ӯ дар уҷа скрипка менавохт, айзал як хабарнигор мебуроя ва ӯ аз яке тамошобино мепурса ки шумо намешиносед ин марда ки буруд дора, ва ӯ занак мега шумо чӣ и худи Эйнштейнай. Ва рӯзи дигар бародаро дар газет статья пайдо мешавад ки дар ҳамин ҷашни хайриявӣ як виртуози зур ва композитор ва скрипач бо фамилияи Эйнштейн баромад кард. И ҳамон қадар Эйнштейн афорида ки ба ғайр аз ӯ ки Эйнштейн бо худаш бародаро чувство ва юмораш зур буд, яъне ки шух буд, пораи статьяро ай газета мебара мегира ва вақте ки ягон гап дар бораи илму донишу олимӣ меравад, ӯ мегирифт газетаро нишон медод, мегуфт ки шумо фикр мекунед ки ман донишмандам, шумо хатогии сахт мекунед, дар асл ман як скрипачи номиам, мегуфт. Ва бо бародаро як ҳолати интересне аст бо журналистро ман мекунад ва мега ки шумо дар куҷо менависед фикрҳои узуре ки дар сартон меяд. Ва дар дафтари ғавсе ки журналист дар дасташ дошт, ба ҳамун Эйнштейн нигоҳ мекунад ва мега марди ҷавон, дар асл фикрҳои калон ҳамон қадар кам меоянд ки ӯро қин нест ба хотир бигирӣ. Як рӯз ӯро мепурсанд ки суръати садо чӣ қадар ай ва Эйнштейн мега ман охе хислатое надорам ки чизеро ки мешава ай китоб биёвӣ ба хотир бигирам, яъне ки информатсия нолозима дар сарам ҷамъ намекунам. Ва як рӯз дига як журналист ки хираи дига ҳаҷум мекунад ба Алберт Эйнштейн ва мепурса аю чӣ фарқай байни вақт ва абадият. Ва дар ин Алберт Эйнштейн ҷавоб мегардонад: агар ки ман вақт медоштам ки ира ба шумо бифаҳмонам, пеш аз оне ки шумо битонед ира фаҳмида, як абадият мегзашта байн. Як рӯз вақте ба коридори Принстонский институт мегзашт Алберт Эйнштейн, як физики ҷавоне ки ягон дастовард дар наука надошт, дар китфи Эйнштейн ҳам мезанад ва мега коро чӣ хеле коллега, яъне ки ҳамкор. Чӣ хеле ки бародаро кай забони русиро бидонад, мисол
коллега ҳам ҳамкора мегам мисол бо мешава ки одаме ки мисол коллега маюба баъд Алберт Эйнштейн мега ба ҷои хайр бага мешава соз Алберт Эйнштейн мегарда мега шумо чӣ шумо ҳам касали ревматизмин ва бардор агар касе факта надона Алберт Эйнштейн дар кӯдакиш на он қадар хуб буд яъне ки дер гап задагия шумо тасаввур метавонед карда ки Алберт Эйнштейн яъне ки ин қадар донишманди бузург дар 7-солагиш гап задана сар кардагия яъне ки ӯ ба як намуди бемории аутизм гирифтор буд ба фикрам ки ҳама ин сурати Алберт Эйнштейн дегия маз ба ҳамин сурат мешиносанд шура ва ин сурата гирифтагиян дар 72 зодрӯзуш ва сабаби ин кори Алберт Эйнштейн дар чия чӣ хеле ки мо гуфтем бардоро ӯ хеле шух буд вақте ки бисёр суратшо мегиранд хеле зодрӯзи ин хел одами калон мақсад дар ҳамаи сурат табассум кунем як табассум кунем гуфта ай табассум карда монда мешавад дар охир вақте ки мегӯянд шаyd як табассум кунем сурат бигирем забонша меброра сурат мегирем ва оз дар тамоми ҷаҳон ин сурата на танҳо медонанд ва балки бо ҳар одамое ҳастае ки надониста сабаби аслиира ҳар чи айхичон мегӯянд ба мисли гарм шуда звоношда чой сӯхта и антеннаша ва дигараш айфонди Рокфеллер $1,000 чек мегира ва ура ҳамчун як коғази ба ҳамчун заметка дар байни китобош мемонад ва ура гум мекунад яъне ки бардоро бо як факт дига дар Алберт Эйнштейн ки ӯ бисёр фаромӯшхотир буд яъне фаромӯшхотир не дар ҳамин корҳои илмии худаш ҳамин қадар фурӯ мерафт ки дар гирда атрофаш чӣ ҳодиса мегзашт би аҳамият намедод як вақт дар трамвай рафтесай кондукторе ки ӯра намешноса пешаш меоя суми билета яъне кам мегира ва дуюмбора бармегарда мега ки суми кам додем ва Алберт Эйнштейн ҷибакша мекувад дар асл правилно ҳисоб кардагию ҳамаша ҷибакаш нагирифта тангои мондагира меброра метаба кондуктор ва бардор аҷоибиш дар ин ки кондуктор ба ӯ чӣ мегӯяд ягон ҷой бадиш нест бобо просто арифметикаро хондан дакура ба як олим вақте бо як ҳамкораш дар бораи як кори илмӣ гап мезадан Алберт Эйнштейн дар охири ҳамун кор Алберт Эйнштейн мегӯяд ки худо бо кости бозӣ намекунад яъне ки чизои чоркунҷаи ҳастай дар дамину памину истифода мекунанд яъне ки кори худо мақсади хеле чизи ҳавоӣ нест да ҳамаи корҳои худо медонад чӣ кор кардааст ҳамаш ба нақшаву ба чие шумо тасаввур кунед бардоро ки байни ақли ин рақатии ақли ҳамкорш ки ӯ мегардад чӣ мегасини Алберт Эйнштейн ғазабона мегӯяд ки бас кунен ба худо нишон додана ки ӯ чӣ кор бояд кунад интереси Алберт Эйнштейн бардоро дар илм аллакай дар хурдсолии ӯ дар сари ӯ буд вақте ки ӯ дар 5-солагиш бемор мешавад падараш ба ӯ компас метад ки ҳашаш ба ҳамун шавад компаса стрелкаш тағйир намеёбад ки масалан ранги соат нест компаса ису стол дар мегира стрелка як направлениеро нишон метад дар ҳамун ҷо Алберт Эйнштейн фикр мекунад ки кӯдака ягане фикр мекунад ки барое ки ма прибора ису стол дестам стрелка дар як ҷо места ин маънои ӯра дорад ки дар ҳамин тараф кадом қуввае ҳастае ки намемонад ки стрелкара ҳамроҳи корпуси чӣ биёяд яъне ки ба тарафи худаш меқапад кӯдаки 5 сола ҳанаи бародаро бо як бор дига тасдиқ мекунад байни саводу ақла агар як кас мисол меомӯхташ ин мешид савод яъне чизе ки ӯ да омӯзонда айра ҳеҷ ка нагуфта ин гапа ин уже ақл кор мекунад Алберт Эйнштейн 2 ҳамсар дошт бо якумаш 16 сол умр мегзарона а бо дуюмаш то охири ҳаёти худша бардора таърихи интересне дар бораи дуюм занаш яъне ки дуюм занаш шу кардагӣ буд 2 духтар дошт Алберт Эйнштейн мехоҳад ки як духтари ҳамунро бигира не ки коро туғри намегира очаша мегира меган дар химон меган очаша бин духтарша гир Алберт Эйнштейн духтарша мебина очаша мегира ва як факт дига бардоро ки Алберт Эйнштейн ягон вақт носки намепӯшид ӯ кори худша ягон хел намефаҳмон сабабша ҳам хел мегашт як воқеаи аҷоиби дигаи бардоро бо Эйнштейн як вақт дар як маърака меоянд ки уҷа Алберт Эйнштейна хоҳиш мекунанд ки дар скрипка як мусиқӣ бинавозад ҳамин қадар ҳаракат мекунанд Алберт дар нота наметавонад ба афтада мешавад хеле кор баъд айсари реал як кас мехиза мега ман намедонам чӣ хел одамере ки ҳама олими бузург меҳисобанд наметавонад ки тозера ҳисоб кунад як вақтҳое дар кӯча во мехӯрад як шиносша ва чӣ хеле ки мо мегӯем ку хона биё мешинем ҳама хел автоматически мега бегаи хона биёен мешинем ва дар меҳмонии мо профессор Стимсонам ҳаст ва ин шиносш мега о май мохи Стимсон Алберт Эйнштейн мега иш муҳим нест биёен чӣ хеле ки бошад яъне ки бардор чувства юморша нигоҳ кунед ки то кадом андоза буд ки ҳатто одами хатиш гап зестай намефаҳмид яъне ки худи ҳамуро дар назар дошт охи мисол Стимсон биё бегаи бишинем дар уҷа дар меҳмонии мо Стимсон ҳаст яъне худат ҳастӣ як вақт як журналист ай ҳамсари Алберт Эйнштейн мепурсад ки шумо дар бораи шавҳари худтон чӣ фикр доред зани мега ӯ ҳама кора метавонад ба ғайр аз як кор
сум кор кардан. Шумо чӣ фикр дорем бародаро дар бораи Алберт Эйнштейн дар комментария бинависен ва бисёр фактову чизои ҷолиб аст дар бораи Алберт Эйнштейн. Мумкин аст ки бо ягон видео дига ҳам шава, фақат ин вобаста ай оне мекунад ки ин видеоро чӣ хел тамошо мекунад. Яъне ҳамаш дар дасти худи шумо аст. Бихоҳед тамошо кунанд киҷоида ки ҳастем поделиться кунен, репост кунен, бинем просмотр мегира, мекунем будиим ше. Дӯстон фаромӯш намекунем фикр ақидамона дар комментария ба воситаи лайк, дизлайк нишон метиҳем ки видео дар шумо писанд омад ё ин ки не. Дигар каналҳои маро фаромӯш намекунем. Ссилкаи ҳамаи каналҳо дар таги видео ҳастай ва хайр то видеоҳои оянда. برادران عزیز به شما داروی گیاهی رو توصیه می‌دهم می‌پدیم پسته برای به قوت کردن مردانگی برای شخصانی که کودک دار نمیشن فوی اسپرم رو زنده کردن همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده می‌شود. یکی از داروهای گیاهی دیگر اینفرینگ میباشد برای مردهایی که زنهای خود را راضی نمی‌کنند در وقت همخوابه شدن تیز کارشان را تمام می‌کنند. شما می‌توانید همخوابه شدنتان را تا 45 دقیقه دراز بکنید. سمیوان برای وزن گرفتن و شخصانی که با ورزش مشغولند بین‌نهایت پیشنهاد خوب میباشد. خلبه برای خنک زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان همچنین حدیث پیامبر است که به صد درد دوا میباشد. برادران عزیز اگر شما خواهید که از این داروی گیاهی دسترس کنید با رقمی که در روی اکران میبینید زنگ زنید.